ассалому алайкум дӯстои азиз, мардам тамошобинои муҳтарам. Имрӯз 4 июн 2026 сол 10 дона хонаи арзон. Ҳамон хонае ки шумо комментария карден, хонае ки баъзе вақт занг мезанен, мисол хонае ки шумо дар лозимаи суме ки ҷамъ карден ба арзиши сумтон, мақсад ман хонаҳоро навор кардем, бачаҳо тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама, мақсади мо қабул эълон бачаҳо азиз. чизе дорен дар WhatsApp рӯй кунед ё ки омада айпеш навораш мекунем, дар якчанд сайтҳои интернетӣ реклама мекунем. Чунки тамошобинои мо фақат мардам ба хотири хонаҳои фурӯшӣ тамошо мекунем. бачаҳо азиз, дар видео лайк кунед, дар канал подписатсия кунед, ай ки ҷо хона, замин, квартира дар кор комментария кунед. иншоалло ки мо аз рӯи комментҳои шумо навор мекунем. ман навора шурӯъ мекунам. видеоро то охир тамошо кунед, маълумотро гӯш кунед, рақамҳои соҳибхонода кадом хонае ки маъқул мешавад баъд занг занед. бачаҳо азиз, дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим, иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акаро навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. иншоалло дӯстон, ба дили пир муроҷиат кунед. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум, ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд. дӯстон, ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунед, фақат аз номи Сауду ТВ Акада муроҷиат кунед. бачаҳо азиз, бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликӯл, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал шудааги бачаҳо азиз, силкаш дар ҳами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ. дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. ҳами квартира бачаҳо назар ба дига квартираҳо нархш хеле арзонай. ака мега ки ман заралам мега, ба ҳамин хотир дар савдо гузоштам. ида ки ҷой дар Душанбе доми мо 5 этажа, хона дар этажи якум, арзиш 345 000 сомон, як хонага 32 квадрат. хона дӯстон бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. 2 рақами дастӣ рӯи экрани шумо маълумоти пураша бигиред. поёни корвон, пеши пости гаи, Чимтепа хона қарор дорад, яъне ки дар ҳамин тарафҳо Чимтепада бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. дар лаби роҳи калон қарор дорад. мактаб, масҷид дорад. конкретни хонахоро занг занед, худо хоҳад муомила мекунем. бо мега ина марамат, хона бо кирпичи пухта сохта шудагӣ, беҳуда занг назанед. дӯстои азиз, лозим боша сумтон тайёр боша, ин рақамоша мегзорам, аз номи мо Саудо ТВ занг занед. ва дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи назиҳавлигӣ фурӯшӣ. 250 000 сомон хона, хонае ки дарвоза дора, хонае ки гирдаш маҳкам кардагӣ тайёр бо подвалш.
дакиҷой шаҳри ҳисор шаҳраки шарора уртабуз дар ганҷрес қарор дорад. дӯстои азиз, сехонага масоат дар умум 5 сотиқ замин 250 000 рақамҳои 58-58 метавонед муроҷиат бикунед. ҳавлии фурӯшӣ дар ҳисор деҳаи уртабуз 5 сотиқа ҳаммом ҳоҷатхона дора, гирдаш маҳкам свет дора, об дар наздикии хона, савдо дар дохили хона 250 та бо савдои соз дорад. дӯстон занг зад пурсонаш як хонаш соз мақсад на тахто гузарондагӣ мақсад ва расчоти пола гирифтагиан. аз таълими маълумот занг занед. ва дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи наздиҳавлигӣ. бародари азиз, замин видеода лайк монед шумо фақат данши хонаҳои арзон аз ҳисоби мо ҳамин мо ки навор мекунем шумо дастгирӣ кунед. як лайк ҳеҷ кона мекунад бачаҳо. монед кам лайкҳоро монед баъд данши навораи моро тамошо кардан гиред. як хонага 8 сотиқ замин деҳаи Сумбула ноҳияи Хуросон, яъне ки шаҳри Бохтар ноҳияи Хуросон 210 000 арзиш. рақамҳои 3000 ахири номерои соҳиби мулкай метавонед занза бигиред. чӣ хел дилестем бачаҳои азиза, 210 та бо арзон мешавад. гирдаш забор, дарвозаи фасон часпондагӣ, хонаҳо тайёр криша часпондагӣ. хулоса дӯстон хона дар ҳолати коробкай мегирем бо данши ободаш мекунем. лозим бошад зангза пурсоншед. ва дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, квартираҳои фурӯшӣ дуконата квартираш ҳастанд ки кредит дода мешавад. сохтмон мега дар этажи дуюм рафтестай пешпардохт 100 000 сомонӣ месупорӣ, мондагишад то буд шидани сохтмон месупорӣ мега. лифт дора, дигар вариантҳоам ҳастай. дигар чӣ кор кунем бачаҳо? шумо мегӯем ки кредит мон ина мондам, ана ман мегӯм лайк мон, шумо ҳам монед нака. дуконата квартира дар этажи панҷум масоати 43 квадрат ана ҳамиш 235 000 сомон дар назди бозори Сафина ноҳияи Рӯдакӣ нигоҳ мекунад Душанбера 235 да боз савдо дора. рақамҳои 53-85 да занг занед. иншоалло бо як немчи арзонтон мекунад. ай катлаван бачаҳо гарени арзонтон меғалтад. тем боли мақсад 100 000 месупорем, мондагиша оста оста яна амуди мешавад ки хита дарак намеёбад бачаҳо. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. 188 000 сомон, яъне ки квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор пеши бозор дай дӯстон, дар пеши бозор ай, яъне ки гаречи точка 45 квадрата 188 000 бо арзон мешавад. алиши вариант ҳам дора, мега ки дӯстон яка домсоз нест, просто харидагишай хеле вазъият мега. ягон мошинам боша агар алиш мекунам болои сум бита. як хонагай 45 квадрат метавонед духонагаш кунед да дар этажи даҳум. рақамҳои 98 07 занг зад пурсон шед. ай киҷо квартира дар корай, то чанд сомона дар корай дӯстон, чандум этаж, чанд квадрат дар корай. шумо фақат комментария кунед, иншоалло ки мо ҳаракат карда аз рӯи комментҳои шумо дар шумо наворора пешниҳод мекунем бачаҳои азиз. ва дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшие ки шумо комментария кардем. ина маромад қабулш кунед. дукомната квартира дар этажи шашум масоат 50 квадрат дар ҳолати коробка. хоб духонага дар этажи шашум шаҳри Ваҳдат Советда қарор дора мегам. хеле яъне адреса бинен дар Совета мега. Советда қарор дора баъди мактаби нав. дом дорои яъне ки корбори фасад рафтесай, иҷозати ремонтам ҳастай. 245 та 50 квадрат. боқимонда маълумот рақамҳои 67 да занг зад дӯстон бигиренш.
ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастанд ки дар шаҳри Регар, яъне ки дар шаҳри Турсунзода, Регари Пешина. Дуҳуҷрага масоҳат 48 квадратай дар этажи панҷум 225,000 сомонӣ бо муомила дорад дӯстон. Шаҳри Турсунзода, Регари Пешина. маълумотҳои боқиманда мегирем чандум микрорайона мақсади дӯстон оиди масъала ине ки маълумот надорем. 225 та савдо дора, рақамҳои 3888 занг зарен. Чӣ хел мебинем коробкаи бачако. Далши хоб тиреза часпондагӣ, дари клам часпондагӣ. Хитон мақсад ки бо далши корша мекунем. Занг занен масъякне маъқул боша бигиренаш. Чӣ хеле нархи хонаҳо бачаҳо азиз маъқул шудоне видео чӣ хеле хонаҳо маъқул шудоне ки нашид ёфтаен хонае ки ба табдил боша ё ки не ҳамешам комент кунен ай ки ҷо хона дар кор нависен худо хоҳ одамое ки дора ва мо дарои мекунем мо ҳам хел навор карда пешниҳодтон кардан мегирем. Мо қабул мекунем, навор мекунем, пешниҳод мекунем. Ин ҳами домна дӯстон дар этажи панҷумаш хонаи моай. Мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. ана ки бо мерем тарафи шаҳри Бохтар, тарафҳои Кайҳонавардон дӯстон азиз. Духонагаи этажи ҳаштум 67 квадратай 310,000 нормали нарх бача азиз. Нигоҳ кунед чӣ хел бо ремонт кардагӣ тайёрай 67 квадрат 310 та бо муомила дорад дӯстон. рақамҳои 3055 занг зад бигирен. ҳами территорияи шаҳри Бохтар баъзе вақт хонаҳоро навор мекунем рафта бораки гарен тамошо мекунем, чунки и тарафан ободай, ҷое ки ободай нархи наво мисол қиматтаракай яки яка камтар арзон монад дӯстон. хитон занг зад пурсонишем бо иншоалло ки ҳамроҳи ака чахчах кунем нашоти нархи наво адресҳои пурра бигиренш бачаҳо. ремонт кардаги тайёр 310 та бо муомила дорад дӯстон азиз. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ тайёр дар Душанбе 32 квадрат 330,000 сомонӣ. як хонага дар этажи сеюмай дӯстон. чӣ хел мебинем як хона калони хушрӯ кардагӣ яъне ки ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯҳ баня, ҳоҷатхона, кухнича, як хонаи хушрӯ 330,000 сомонак бо муомила дӯстон. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. ҳастали мамнун. рақамҳои соҳибмол 0533 занг зад пурсонишем бачаҳо. дар масъалаи лайко бием. ҳамин тарафи даст чап поёна нигоҳ кунед ҳаминҷа галочкаи лайк мондагӣ бачаҳо. кадумитон лайкҳоро намонден дар видео лайк монед дастгирии шумо пешравии кори мо иншоалло ки чӣ қадар дастгирӣ шава бо хонаҳои арзон бисёр мешава. видеоро мардум бисёр тамошо кард бо бисёртар чӣ мегӯянд равон мекунанд иншоалло бо ҳам хел навор карда пешниҳодтон кардан мегирем бачаҳо. аз Саудо ТВ навор кардан аз шумо интихоб баъдан харидорӣ кардан. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. дар ҳамин дом дӯстон мо квартира дорем. тарафи мактаби Аҳмади Дониши шаҳри Ваҳдат. як хонага квартира дар этажи шашум масоҳати 41 квадрат 335,000 сомон бо муомила дӯстон. чӣ хел мебинед хона тайёр ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. ҳоҷатхонаш адени хоб кухни дора, як хонаи хушрӯак дора 41 квадрат да ҳамин як хона ҳоҷатхона бания аденда туғрӣ мегира бачако 335 та бо муомила дора. занг зара аз думи канали Саудо ТВ хонара савдо кунем бача азиз. навори мо тамом шуд бачаҳо. чизе буд ҳамаша навор кардем. чизе ки роӣ кардан хоҳиш карден комментария карден занг зарен ҳаракат камондам далчи бо дар WhatsApp роӣ кунен. чизе ҳаста ё ки омода ай пеш навор мекунем. зинда бошед. узр аҳмад ки Саудо ТВ ҳар рӯза шумо тамошо мекунем.